Бинандагони арҷманд, салом. Барномаи Ахбори Озодӣ бо охирин таҳаввулоти Тоҷикистону ҷаҳон манзури шумост. Имрӯз чоршанбе, 16 июн, ва ман Абдулло Ашуров ҳастам ҳамроҳатон. Ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯъҳои барномаи имрӯз. Раҳбари вилояти Суғд вазъ ва мушкилот дар марзро бо раиси вилояти Бодканди Қирғизистон дар Чоркӯҳ баррасӣ кардааст. Чин ба Тоҷикистон барои бозсозии роҳи Душанбе Бадахшон беш аз 203 миллион доллар пул дод. Дасткушоии Пекин барои Душанбе чӣ паёмад хоҳад дошт? Чанд ҷазо барои як ҷурм? Бародарони чӯпон аз Фархор мегӯянд, мақомот онҳоро барои як қазия бори севум аст ҷазо доданианд. Бо ина 74 қарздорӣ мегам. Ма аз куҷо ман ира намедонам умуман ман. Чизе буд расчёт кардам омадам ман. Раҷаббой Аҳмадзода, раиси вилояти Суғд, дар пайи ҳодисаҳои ахири марзӣ субҳи 16 июн барои гуфтушунид бо Абдукарим Алимбоев, раиси вилояти Бодканди Қирғизистон, ба ҷамоати Чоркӯҳи шаҳри Исфара сафар кард. Дар ин бора сухангӯи ҳукумати вилояти Суғд Музаффар Юнусов ба Радиои Озодӣ хабар дод ва афзуд, дар ин гуфтушунид ҳамчунин намояндагони мақомоти интизомӣ ва сарҳадбонон низ ширкат доранд. Фарзон Муҳаммадӣ аз шаҳри Хуҷанд гузориш медиҳад. Раҷаббой Аҳмадзода, раиси вилояти Суғд, дар пайи ҳодисаҳои ахири марзӣ субҳи 16 июн барои гуфтушунид бо Абдукарим Алимбоев, раиси вилояти Бодканди Қирғизистон, ба ҷамоати Чоркӯҳи шаҳри Исфара сафар кард. Дар ин бора сухангӯи ҳукумати вилояти Суғд Музаффар Юнусов ба Радиои Озодӣ хабар дод ва афзуд, дар ин гуфтушунид ҳамчунин намояндагони мақомоти интизомӣ ва сарҳадбонон низ ширкат доранд. Натиҷаи гуфтушунид ҳанӯз эълон нашудааст, вале ба қавли ширкатдорони он мақсади асосии дидор ҳалли масъалаҳо барои пешгирӣ аз муноқиша ва таъмини бехатарии сокинон аст. Ҳалли мушкилии оби полизӣ, масъалаи ҳамун сохтмонҳо, сохтмонҳое ки сохтмонҳо дар минтақаҳои баҳсӣ, ҳама гуна сохтмонҳо дар минтақаҳои баҳсӣ бемувофиқа дар хотир дода мешавад, якум сохтмонаш нест. Проблемаҳои масалан боздошт шудани нигоҳдошт, боздошт шудагиҳою проблемаи масалан ва гузаштани чорвою порвою ҳамаҳои масалан масъалаи ва тарғиботу ташвиқот байни мардум барои масалан вайза барои ҳаёти осоиштаи масалан бештар. Дидори раисони ду вилоят дар ҳоле баргузор гашт, ки ду рӯз пеш ҳавлии яке аз сокинони деҳаи Хоҷаи Аъло дар минтақаи баҳсӣ ба коми оташ рафт ва ҳам дар як минтақаи баҳсталаби марз сохтмони деворе ба қайд гирифта шуд. Ҳамчунин дар қаламрави Қирғизистон сокинон аз камобӣ даст ба эътироз заданд ва танҳо пас аз тирандозии марзбонони қирғиз пароканда гаштанд. 14 июн хонаи сокини Хоҷаи Аъло Мероҷ Зикриддинзода оташ гирифт, он ҳам дар ҳоле ки касе дар хона набудааст. Вай рӯзи 15 июн ба Радиои Озодӣ гуфт: се бар хона кивиша хона номаълум ки карга тафтиш рафт зол таин ман худам чорта будам не ҳоли таин ҳоли тафтиш рафт. Мавзеи ҷойгиршавии ҳавлии Мероҷ Зикриддинзода дар маҳалле қарор дорад, ки аз ду ҷонибаш маҳаллаи қирғизтаборони деҳаи Оқтатир ҷойгир шудааст. Рӯзи 28-29 апрели имсол баҳси сокинони ду ҷониб дар марз ба муноқишаи мусаллаҳона печид. Аз ду ҷониб беш аз 50 нафар кушта ва зиёда аз 200 нафар маҷрӯҳ шуданд. Даҳҳо хона аз ду тараф осеб дид. Мақомоти ду кишвар ҳамдигарро дар оғози муноқиша айбдор карданд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд. Мақомоти Тоҷикистон гуфтанд, барои сохтани як роҳ дар вилояти Бадахшон аз Чин беш аз 200 миллион доллар пул мегиранд. Рӯзи 16 июн вакилони Маҷлиси намояндагон ба ин тарҳ розигӣ доданд. Чин солҳои ахир ба яке аз сармоягузорони асосии Тоҷикистон табдил шудааст, вале нигарониҳо дар бораи пулҳои додаи Пекин ҳам кам нест. Мулло Раҷаб Юсуфӣ ва Амриддин Олимов дар ин бора гузориш медиҳанд. Тарҳи гирифтани маблағ аз Чин барои сохтани қитъаи роҳи Душанбе Қулмаро Азим Иброҳим дар парлумон муаррифӣ кард. Ба гуфтаи вазири нақлиёт, бо 203 миллион доллар пули Чин қитъаи қалъаи Хумванҷ сарҳади ноҳияи Рӯшон сохта мешавад. Дарозии роҳ қариб 93 километр будааст. Ӯ аҳамияти роҳро ба вакилон чунин шарҳ дод. Душанбе Қулма ҷузъи долони байналмилалии шаффофӣ нақши муҳим мебозад. Вазир гуфт, агар харҷи бунёди роҳ аз 203 миллион доллар зиёд шавад, боқӣ мондаи онро Тоҷикистон мепардозад. Инчунин Тоҷикистон ваъда додааст, ки воридоти таҷҳизот барои бунёди роҳ аз қалъаи Хум то ноҳияи Рӯшонро аз пардохти андоз ва боҷи гумрукӣ озод мекунад. Роҳи мошингарди Душанбе Хоруғ Қулма барои Тоҷикистон шоҳроҳи муҳими стратегии байналмилалӣ ба шумор меравад, вале бо вуҷуди ин қисматҳои зиёди он ноҳамвору хатарнок аст. Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Амриддин Олимов, Озодӣ, Душанбе. Таи солҳои ахир дар Тоҷикистон садҳо километр сохта ва ё бозсозӣ шуд, аммо ягона роҳи мошингарде, ки марказро бо вилояти Суғд мепайвандад, дар ихтиёри як ширкати офшорӣ қарор гирифта, пулакӣ шуд. Чин қарздиҳандаи асосии Тоҷикистон аст. Аз қарзи хориҷӣ беш аз 3 миллиард долларии Тоҷикистон 1,2 миллиард ба Чин рост меояд. Коршиносон аз паёмадҳои ногувори қарздиҳии бебаркаши Чин ҳушдор медиҳанд, ки кишварро метавонад мутеи сиёсатҳои Пекин созад. Рӯзи панҷшанбе, 18 июн, дар Эрон интихоботи баргузор мешавад ва дар маъракаи пеш аз интихоботи Эрон мушкилоти иқтисодӣ, таҳрими Амрико, таваррум ва ҳукуматдории номуваффақонаи мансабдорони Эрон аз мавзӯъҳои асосӣ аст. 5 сол аст, ки бародарон Нурхон ва Раҳмон Қурбоналиев аз Фархор бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ба истилоҳ даст ба гиребонанд. Чанд сол қабл додситонӣ онҳоро барои аз худ кардани гӯсфандони як хоҷагӣ гунаҳгор кард ва ҷубронро ситонд. Ҳоло мегӯянд, ҳар вақте додситон иваз шуд, парвандаи онҳоро мегиранду дубора ба сарашон меоянд. Идомаи мавзӯъ дар гузориши Маҳмудҷон Раҳматзода аз шаҳри Кӯлоб. Нурхон ва Раҳмон Қурбоналиев, ду бародари чӯпон, 3 сол аст, ки ба додситонӣ даъват мешаванд. Ҳар дафъа дар додситонӣ онҳоро ба тасарруфи моли давлат муттаҳам мекунанд. Муфаттишон гуфтанд, ки Нурхон 95 ва Раҳмон 34 гӯсфанди хоҷагиро аз худ кардаанд. Онҳо бо амри додгоҳ ҷуброни ин зарарро пардохтаанд. Як сол баъд додситони Фархор Раҳмон Қурбоналиевро бо иттиҳоми аз худ кардани амволи ғайр 2 моҳ ба ҳабс гирифт. Баъди ин Раҳмон 168 сар гӯсфандро ба хоҷагӣ баргардонид ва тибқи қонуни авф озод шуд. Ҳоло додситони Фархор Раҳмон ва Нурхон Қурбоналиевҳоро бори севум даъват карда гуфтааст, ки 372 сар гӯсфанд дар гарданашон боқӣ мондааст. Нурхон ва Раҳмон ҳукми додгоҳу додситон ва мактуби хоҷагии зодпарвариро дар даст доранд ва мегӯянд, тибқи ин санадҳо онҳо дигар аз хоҷагӣ қарздор нестанд. Ай бесаводӣ мо мебинем, моро ҳам тарӣ мекунам. Ҳар сол мо одам мол дораи мол камомад бисупорем. Ин ҳам ҳукми додгоҳи ноҳияи Фархор дар бораи ду бародар аст. 2018 мо супордем, барқарор кардем ҳамаша. Кай кам прокурор алиш мекунад, я фарёд мекунад дар идораи прокурор. 3 сола чи прокурор. Моҳи декабри соли 2020 додситони вилояти Хатлон хоҷагии зодпарварии Ҳисорро тафтиш карда буд. Зимни санҷиш бародарон Нурхон ва Раҳмон низ ба додситонӣ даъват шуданд. Ин ду бародари чӯпон мегӯяд, ки баъди нишон додани ҳуҷҷатҳо дигар онҳо ба пурсиш даъват нашуда буданд. 149 сар камома шуда ка 2018. 195 барқарор кардам. 54 шуд, хеле чӣ доштум, накладной пакладной доштум, хай дидан акбар заврам коррупсия дидан. Хай пук да чӯ шудум ака 95 барқарор кардам, 54 ша дидан. Бо ина 74 да қарздорӣ мегам. Ма ай куҷо ман ира намедонам умуман ман. Чизе буд расчёт кардам, омадам ман через суд. Ҳоло ду бародари чӯпон аз фишор нисбат ба худашон шикоят доранд. Мегӯянд, ки аз даъватҳои додситон хаста шудаанд. Нурхон мегӯяд, дигар намедонад, ки кай қарзи онҳо аз хоҷагӣ ба поён мерасида бошад. Радиои Озодӣ 8 июн ба додситони ноҳияи Фархор тариқи поштаи электронӣ мактуби расмӣ ирсол ва ба мутахассиси прокуратура хабар дода шуда буд, вале то ҳол аз додситон посухе нест. Хоҷагии зодпарварии Ҳисор соли 1952 таъсис ёфта, ба парвариши навъи гӯсфандони ҳисорӣ машғул аст. Соли 2011 бо фармони президент ин хоҷагӣ зертобеи дастгоҳи иҷроияи президент шуд. Охирҳои соли 2020 ин хоҷагиро зертобеи Оҷонсии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон гардондаанд. Ҳоло дар ин хоҷагӣ 7000 сар гӯсфанд парвариш меёбад. Маҳмудҷон Раҳматзода, Озодӣ, Фархор. Дар Қазоқистон, ки яке аз фурӯшандагони маводи сӯхт ба Тоҷикистон аст, қимати бензин боло рафтааст. Мақомот мегӯянд, гунаҳкорони боло рафтани нархи бензинро ҷустуҷӯ доранд, вале ба гуфтаи коршиносон амалкарди мақомот метавонад натиҷаи баръакс бидиҳад. Гузориши телевизиони «Настоящее время»-ро ҳамкорам Шаҳлои Гулхоҷа тақдим мекунад. Тағйири нархи маводи сӯзишворӣ дар Қазоқистон ба як амри маъмулӣ табдил ёфтааст. Соли ҷорӣ якбора 13% баланд рафтани қимати бензини серхаридори нави 92 дар моҳи март ба қайд гирифта шуд. Ҷаҳиши нарх барои санҷишҳои мақомоти зиддиинҳисорӣ сабаб гашт. Были выявлены определенные Баъзе мавридҳое ошкор шуд, ки ширкатҳои бузурги ҷумҳуриявӣ ва ҳамчунин нуқтаҳои минтақавии фурӯши маводи сӯхт барои баланд бурдани нархҳо маслиҳат карданд. Реализаторами горюче-смазочных материалов. Худи нозирон инро афзоиши таъхирёфтаи нархҳо номиданд. Бо ибораи дигар, болоравии нархи сӯзишворӣ гӯё асоснок аст ва ин ҳама вақт мунтазири фурсати муносиб буд. Ягона қонуншиканӣ дар он аст, ки бозигарони бозор нархҳоро ҳамзамон ва бо мувофиқати пешакӣ иваз карданд. Ничего хорошего нету. Каждый год. Ҳеҷ хубие дида намешавад. Ҳар сол мегӯянд, ки аз афзоиши қимат ҷилавгирӣ мекунанд, вале нархҳо ҳамоно беист боло мераванд. Подпрыгивает и так и не останавливается. Сейчас больше же повышается же бензин. Ҳоло бештар аз ҳама нархи бензин баланд мешавад. Мо кӯшиш мекунем, ки аз мошинҳои шахсӣ камтар истифода бурда, аксаран бо автобус ва ё пиёда биравем. Албатта, мо сарфакорӣ мекунем. Экономить. Экономим, конечно. Раҳбари ширкати машваратӣ Марат Кайрленов мегӯяд, воқеан ҳам афзоиши нарх бо сабабҳои объективӣ сурат мегирад ва ин ба тағйирёбии вазъ дар бозори ҷаҳонӣ марбут мебошад. Вале ин масъала паҳлӯи дигар ҳам дорад. Гарон шудани бензин дар Қазоқистон ба таври ногузир ба афзоиши таваррум боис мегардад. Если сейчас у нас будут там Агар ҳоло мо нархи бензинро бо баҳонаҳои баҳсбарангез гарон кунем, ин бо бензин хомӯш кардани оташро мемонад, зеро бе ин ҳам сатҳи таваррум баланд аст ва агар боз қимати бензин илова шавад, паёмади ногувор хоҳад дошт. Эффект может быть очень печальным. Афзоиши нархҳо дар пасманзари коҳиши даромади сокинони Қазоқистон бомби соатиро мемонад. Дар шароите ки мардум имкони таъмини рӯзгорро надоранд, хатари сар задани эътирозҳои иқтисодӣ бештар мешавад. Бо назардошти шиддати иҷтимоӣ дар ҷомеаи Қазоқистон, ин гуна эътирозҳо метавонанд ба бетартибиҳо дар кӯчаҳо боис гардад. Дар шаҳри Ню Йорк ба шарафи воксин гирифтани 70% аҳолӣ оташбозӣ оростанд. Эндрю Куомо, волии аёлат, гуфт, ки аз рӯзи 15 июн ҳама маҳдудиятҳои марбут ба пандемияи коронавирус бардошта мешавад. Оташбозӣ 20 дақиқа идома кард, ки барои сокинони Ню Йорк ҳодисаи ғайриинтизор буд. Эндрю Куомо, волии аёлати Ню Йорк, қабл аз шурӯъи оташбозӣ гуфт, ки ҳама маҳдудиятҳо дар ин шаҳри азим, аз ҷумла фосилагирии иҷтимоӣ, безараргардонии маконҳои умумӣ ва маҳдудият дар шумори одамон дар дохили биноҳо, фурӯшгоҳҳо, бекор карда мешаванд. Ин кор танҳо пас аз оне барои сокинони шаҳри Ню Йорк даст дод, ки 70% аҳолии калонсоли ин шаҳр ҳадди ақал як дафъа ваксина гирифтанд. Дар ҳамин ҳол, риояи чораҳои беҳдоштӣ дар нақлиёти ҷамъиятӣ ва шифохонаҳо ҳамоно ҳатмист. Фурӯшгоҳ ва тарабхонаҳо ҳақ доранд, ки аз муштариён пӯшидани ниқобро талаб кунанд. Ва бинандаи арҷманд, ин гузориши охири барномаи имрӯз буд. Ташаккур аз шумо, ки то ин лаҳзаҳо бо мо будед. То мулоқот дар нашрҳои баъдӣ, худоҳофизи шумо.